ассалому алайкум дӯстони азиз. Хостам шуморо аз як хабари фаврӣ огаҳ созам, ки айни ҳол аз консулгарии Тоҷикистон, аз сафоратхонаи Тоҷикистон дар Русия хабардор шудем, ки билетфурӯшӣ, яъне ки кушода шудани сарҳад байни Тоҷикистон ва Русия дурӯғ будааст ва нафаре ки ин овозаҳоро паҳн кард, ӯро дастгир кардан дар Русия, дар ҷавобгарӣ қарор дорад. Шумо саросима нашавед, мефаҳмам падару модар ватанро ёд кардед, шояд ба ҳамин хотир саросима шуда билет харидед ва ҳамчунин роҳҳое ки ба тариқи автобус, тариқи газел шуморо пешниҳод мекунанд, на ҳоло на заминӣ, на осмонӣ ягон роҳ кушода шудагӣ нест. Билет нахаред, фиреб нахӯред. Боз хостам ҳаминро ба гӯши ҳамаи шумо бирасонам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад ва ҳар чизе ки мешавад оиди сарҳадҳо, оиди патент, оиди амнистия гапҳо аст, шуморо сари вақт хабардор мекунам. худо нигаҳбонатон. ассалому алайкум дӯстони азиз, мана мо имрӯз иншоалло ба кори муҳими хайр баромадем. як марди фаъолу ба номиси ҷумҳурии Тоҷикистон, зодаи ноҳияи айнӣ, соҳибкори ватанӣ дар шаҳри Екатеринбург мана дӯстони азиз хайр кардан. иншоалло хайри ва одама иншоалло мерасонем барои бародаро, модаро. برنج برادرای عزیز، مکرون، دهن شیرینی. اینجا من خلیب گرفتیم دوستان عزیز، باز برای تخم، روغن، کارتوشکا. السلام علیکم هموطنان عزیز. امروز با ما کاری مهم خیر برآمدیم. این خر یک برادر عزیزمون، نامشون علی جان، از کتی ما همینجا برای 5 عائله